ҳар як футболбози бузург ба худ дар кӯдакиаш мухлиси ашадие дошт, ки ӯро ҳавасманд мекард ки ба қуллаҳои баланд расад. баъдан вақте ки ин кӯдакон футболбоз мешаванд, баъзеашон маҷбур мешаванд зидди қаҳрамонҳояшон бозӣ кунанд, вале ба баъзеашон иқбол баландӣ мекунанду бо қаҳрамони худ дар як даста бозӣ мекунанд ё ин ки дар роҳбариашон. дар видеои имрӯза дар бораи мухлисони ашадии ситораҳои ҳозираи футбол гап мезанем. вале пеш аз ин видеоро сар кардан хотиррасон мекунам ки спонсори ин видео компанияи 1xBet. дар ин ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро меёбед. ссилкааш дар комментария. инчунин агар бо промокоди TouchFood регистратсия кунед, барои аввалин пардохтатон то 6500 рубл бонус медиҳанд. имконияти хуб барои истифода барои нав. аммо сар мекунем. яке аз қаҳрамонҳо ва ситораҳои тими Русия дарвозабон Игорь Акинфеев қоил шуд ки мухлиси кӯдакии ӯ Станислав Черчесов буд. ӯ низ дарвозабон буд ва на он қадар пеш аз сар шудани ҷоми ҷаҳон 2018 Черчесовро тренери асосии тими Русия таъин карданд, ки дар он даста Акинфеев дербоз капитан буд. ҳамин тавр иқбол барои Акинфеев хандиду дар муҳимтарин турнир дар роҳбарии мухлиси ашадияш бозӣ кунад. мумкин махсусан ҳамин ба Акинфеев ёрӣ дод ки дар ҷоми ҷаҳон худро ин қадар хуб нишон диҳад. вале ба Андрес Иньеста бахт бисёртар хандид. он замон муваффақтарин сезон дар таърихи Барселона буд. даста бо Месси ҷавон ва бо Хави ва Иньестаи беҳамто дар роҳбарии Пеп Гвардиола рақибони худро ҳам дар Испания ва ҳам дар Аврупо титу пора мекарданд. Иньеста аз бозиҳои Гвардиола ҳаловат мебурд, вақте мураббии испанӣ футболбози дастаи каталонӣ буд. стили бозии ҳардуяшон монанд аст. онҳо бозиро боақлона ва ба зудӣ мехонанд, вале Гвардиола бисёртар дар ҳимоя бозӣ мекард, а Иньеста бошад бисёртар ҳамла мекунад. орзуи кӯдакии як футболбоз дигар низ ин тобистон ҷомаи амал пӯшид, вақте Эден Азар ба Реал гузашт. дар Мадрид ӯ бо роҳбарии Зинедин Зидан мухлиси кӯдакиаш бозӣ мекунад. бисёр шавқовар аз бозиҳои бозингари белгиявиро бо роҳбарии Зизу тамошо кунем. боварӣ дорам ки ӯ метавонад сифатҳои нави Азарро кушояд. баъзе бозингарон имконият пайдо карданд ки дар як даста бо мухлиси кӯдакии худ бозӣ кунанд. Неймар аз бозиҳои Рабиньо ҳаловат мебурд, ки ӯ дар Реал, Милан ва Мансити бозӣ кардааст. маълумоти шавқовар: Рабиньо академияи наврасони дастаи Сантосро соли 2002 хатм карда буд, а Неймарро ба он ҷо соли 2003 қабул карданд. вақте соли 2010 карьераи Рабиньо фурӯ мерафт ва ӯ ба Сантос баргашт, Неймар аллакай яке аз ҳамлагарони асосии дастаи бразилӣ буд ва онҳо тавонистанд муддати чанде якҷоя бозӣ кунанд. баъзе вақт футболбозон бо қаҳрамонҳояшон дар майдон мисли рақиб вомехӯранд. ин соли гузашта бо Килиан Мбаппе рух дод, вақте ПСЖ бо Реал дар як ҳаштфиналаи Лигаи Чемпионҳо бозӣ карданд. дар сомонаҳои интернетӣ сурати кӯдакии Мбаппе аст, ки дар ҳама тарафи деволҳояш суратҳои Криштиано Роналдо мебошад. аз сурати аввалинашро бо Роналдо Мбаппе то ҳол дар телефонаш нигоҳ медорад. а канали Фут бародаронро муҳим нест дар телефонатон нигоҳ доред. кифоя аст ки танҳо обуна шавед, агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад. Роналдуро аллакай ба ёд овардем. биёед акнун мефаҳмем мухлиси кӯдакии ӯ кӣ буд. дар интервюяш Криштиано мегӯяд, ки ӯ ҳеҷ вақт мухлиси ашадӣ надошт. оё ин рост аст ё не, мо тафтиш карда наметавонем, вале ба ҳар ҳол дар як интервюаш қайд карда буд, ки дар кӯдакиаш аз бозиҳои Луиш Фиго ва Руи Кошта ҳаловат мебурд. интихоби Криштиано Роналдо моро ба ҳайрат намеорад, барое ки дар он замон онҳо беҳтарин бозингарони Португалия буданд. аз рӯи стили бозӣ ва истеъдод Лионел Мессиро ҳамавақт бо дигар футболбози бузурги аргентинӣ муқоиса мекунанд, Диего Марадона, вале худ Месси мегӯяд, ки дар кӯдакиаш ба ӯ бозиҳои Пабло Аймар маъқул буд. ӯ низ дар мунтахаби Аргентина бозӣ кардааст. Аймар ҳам дар майдон ва ҳам берун аз ӯ оддӣ буд, вале истеъдоди беҳамто дошт. ӯ метавонист дар олами футбол ба қуллаҳои баланд расад, агар осебҳои ҳамавақта ба ӯ халал намерасонданд. бисёр вақтҳо позисияи футболбозон бо қаҳрамонҳояшон мувофиқ меоянд. ҳамлагари бузург Златан Ибрагимович дар кӯдакиаш Роналдои бразилиро мухлиси ашадияш мешуморид. ба ҳамлагар Кун Агуеро бозингари англисӣ Майкл Оуэн маъқул буд. муҳофизатгари Реал Серхио Рамос дар кӯдакиаш аз бозиҳои капитан ва муҳофизатгари Милан Пауло Малдини ҳаловат мебурд. сифатҳои лидерӣ ва истеъдоди Рамос ба қаҳрамонаш мувофиқ меояд. вале на ҳама қаҳрамонҳояшонро бо позитсия интихоб мекунанд. масалан Дарвозабон Донарума дар кӯдакиаш ҳамлагари Милан Андрей Шевченкоро дӯст медошт. акнун Донарума дар дастае бозӣ мекунад, ки як вақтҳо ҳамлагари украинӣ бозӣ мекард. Шевченко ба бисёр футболбозоне ки айни ҳол бозӣ мекунанд маъқул буд. ӯ инчунин ба Андрей Ярмоленко, Андрей Белоти ва Федерико Бернардески маъқул аст. Оливье Жиру ҳатто кӯшиш мекард, ки мисли ӯ давад. баъзеҳо ба қаҳрамонҳояшон монанд шуданд, а баъзеҳо танҳо беҳтарин сифатҳояшонро гирифтанд, а баъзеи дигарашон кӯшиш мекарданд мисли онҳо дар майдон муваффақ шаванд. ба ҳар ҳол мухлиси кӯдакӣ ин як қуввате аст, ки ба беҳтаринҳо ёрӣ медиҳад дар олами футбол ба қуллаҳои баланд расанд. а ту мухлиси кадом футболбоз ҳастӣ? ҷавобатро дар комментарӣ навис. агар видео ба ту писанд омада бошад, ҳатман лайк мон ва дар канал обуна шав, ки аз видеоҳои ояндаи мо қафо намонӣ.
бо шумо буд Мирзоёр Гайров. Хай.